салом бинандагони хабартиҷӣ, ма умедворам ки ҳаматан сеҳати саломат ҳастед. Ва имрӯз вазири нақлиёти Русия Евгений Дитрих дар вохӯрӣ бо рӯзноманигарон гуфт, Русия ба наздикӣ парвозҳои байналмилалиро барқарор мекунад. эҳтимолан парвозҳои мусофиркашонӣ аз аввали моҳи июл оғоз шавад. Дитрих қайд кард, ки аз сар гирифтани парвозҳои байналмилалӣ танҳо дар сурати хуб будани вазъи эпидемиологӣ мумкин аст. Замоне ки то мутаин мешавем, ки парвозҳои дохилии кишвар бехатаранд, мо барои кушодани фазои беохир барои шаҳрвандонамон омода мешавем, гуфт вазир. ёдораш мешавем, ки Русия 27 март парвозҳои байналмилалиро манъ кард. То имрӯз аз кишвар ва ба дохили он тариқи парвозҳои чартерӣ шаҳрвандон оварда ва бурда мешуданд. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамин чизҳо? Россия агар кушояд ҳам мегӯянд бачаҳои мо баргашта наметавонанд Россия. Ҳамин гап рост аст ё дурӯғ? ҳатман нависед.